ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳамаи шумо тансиҳату хона обод ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видео аз амхе рӯймол ва шарфҳо. ҳозир мехоҳам барои шумо нишон диҳам. янами якчанд новинка омадагай. нархҳои ино аз 40 сомон сар мешава то 55 сомона. янами рӯмолое ки шумо мебинед, ино нархҳошон ҳозир камакак дигартар шидагай. аввал арзонтарак буданд, ҳозир боша камакак бо нархи дига омадагиян. марҳамат, агар дар кор бошад нависед. рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳастай. ана ин намудош нигиндорош бо нархиш қиматтаракай. нигине ки бисёр дора. ина марҳамат кадомеш ки дар корай ҳаст. ана мино 55 сомонашан. 40 сомонаш ҳастай, 55 сомонаш ҳастай. кадом намудеш ки шумо дар корай шумо гап занед. ана ин намудош ҳамхе агар хато накунам ямами 55 сомонашай. инош медонед хе гирбишин баринан, гирбишин бамбук сабукак на се санга дора, дизайн дора то ҳаму тигра ҳами хелам 55 сомон. агар по қимат нашида боша рости гап ҳар рӯз нарх дигар шида истодай. барои ҳавай ҳам ҳеч гуфта наметонам то на ҳамин нархе ки ҳозир ҳамин рӯз ҳастай. барои шумо ма ба навор гирифта гап мезанам. имрӯз медонед имрӯз 17 марти соли 2022. бисёр вақт мепурсанд ки числоошам гап занед. пас фаҳмед ки ҳозир наворе ки шумо дида истодаед 17 марти соли 2022 пешниҳоди шумо гардида истодааст ва нархҳо чунинанд. ҳозир якчандтаи дига бо новинка аст ва ёрам нишон метиҳам. ине ки ҳозир мебинед ино румоланд. ҳамаи ҳамино румоланд. ана мегзарем ба қисми шарфҳо. ана ин намудош бошад шарф. ино нархошон ҳозир 60 сомон шидагай. 55 50 буд, ҳозир 60 сомон шидагай. шояд ки бо арзон шава. вақте ки мисол камакак қурби аз ориями доллар пасттарак шава, бо иноям арзонтарак мешаванд. хулоса бине аз ана вай саб сар када тарафш бо нархошон дигартарака. 140 сомон 120 сомон ам хеле нархҳо доранд. ино шарфан ҳамашон ва бо чӣ хеле ки мебинед новинкои дигарам ҳастай. ҳозир нишон метиҳам. ана ино румоланд. ино дубайский румоло ҳастай. гирбишинанам хе саб букак. нархҳои ино ҳозир 70 сомон шудагай. 55 ё ин ки 65 сомон буд, ҳозир 70 сомон шудагай. баъд новинка ана ино ҳаст. шарфҳо беҳад хушрӯ. ино 140 сомон. бисёр ҳам вайш хушрӯ. моделиш фасон хичон гирбишинам хеле вайш материалаш ғавсак трикотаж гирбишинед трикотаж да. ана ин ваёи шарфҳое ки мебинед инош бошад 55 сомон резинкагиёш. ваёш бошад ана он шифону сабзу дигарш боша ва ё 100 сомонӣ. қисми болода бошад нархошон ҳар хелай 100 сомон я 120 сомон. хулоса дӯстони азиз, кадомеш ки дар корай шумо суратча гирифта дар ватсапи ман партоед, бо ма пурратар шумода мефаҳмонам. доставка дорем ба русия ва дар дохили тоҷикистон низ ҳастай. инами румолое ки ҳозир саршавии видеода буд ами румолоян бинед чӣ хушрӯ. на кадомеш ки дар корай чӣ хеле гуфтам суратча гирифта мада партоед. ма бо нарша гап мезанам шумода. ана миноям новинкаян. ин новинко агар хато накунам 70 сомонай. чоркунҷае хелавош парпарак омадагай. румол чанд рангша дора. рангои фасон гирбишинай. материалш гирбишин. хулоса дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. умед дорам ки ба шумо писанд омад.